Ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. Чӣ хел ҳастем бародаро? Соз ҳастем, хуб ҳастем? Умедвор ҳастам ки ҳама каса сиҳат саломат ҳастем. Имрӯз 19 март аст, қарор дорум дар мошини бозори Душанбе ва мошиное ки шумо гуфтагӣ ҳастед мо ҳам кӯшиш мекунем ки ба навор бигирем. Аз ҳамаи бародаро, аз ҳамаи подписчикони канали Автолайф хоҳиш мекунем бародаро ки дар контакт ва телеграми канали Автолайф дар омада обуна шавен, подписатсия кунем бародаро. ҳама рӯза дар уҷа мошинҳоро барои шуморо пешкаш мегардонем. Мумкин аст ки ютуб ҳам маҳкам шавад. аз ҳамин хотир аз ҳамаи бародаро хоҳиш мекунам ки контакт ва телеграми мо дар омада обуна шавен. Силка дар описание ва дар комментария закрепит кардагиай. боварӣ дорум ки ҳама каса медироен дар уҷа. ҳамаи шуморо ман интизор ҳастам. худованди меҳрабон ҳаматонро нигаҳбон бошад. саломат ва зинда бошем. марҳамат бародарое ки Kia Kaf пурсидагӣ буданд, ҳолати беҳтарин шавифтагӣ имрӯз барои шуморо пешкаш мегардонем. Солош 2019, объёми 2.4, свет шадидаи сехтон, Корея, задни камера, комплектатсияш фулай. мошин танировка кардагӣ, ҳуҷҷат танировкаш солона. марҳамат салон шак мегирем. салоншам як тамошо кунем. обогрев пеш қафо. марҳамат як пеш тамошо кунем. обогрев, лифт, автомат, старт стопай, бор компютер, климат контрол. пробеги 61,000 амаги, мултирул, автопилот, охлаждение. Маша чанд сум гуфтен ака? 290,000 номро акара мемонем. хайдори аниқ бошед, занг мезанем, бо барои шуморо бештар маълумот метан. бо чӣ мешавад, бо арзонам мешавад. номро телефон абу ака монем 98 81 85 98. ҳати ҳамин номерош. мерседес Е-класс бародаро, солош 2006, объёми 5,5 қатъя. марҳамат тамошо мекунем. касои намақбул мешаванд номро кара мемонам. бо барои шуморо бештар маълумот метаҳад. 4 та балони нав, салон шак. чиста мерседес айкн худш медона 55 хеле 180,000 пробег. коробкаш автомат.
кондиционер кор мекунад, не? ҳамаи системаш ака кор мекунад. Чанд қар аз худ дорам яка? агар ҳами тозаша буду хеле чиста то 17-18 литра ҳама харайканашка Мехӯрам. не ки агар хеле малимайканиш кунӣ ҳам 11-12 литр зиёд намехӯрад. Кашиш хеле кашишеш. кашишаш ҳам биҷиқиш дар сидели начаспонад суннате. Чанд смака нархаш? нархиш 110 бо савдо мешавад. 110,000 бо савдо. Номрот комай ку 113, 55-59. خب 113 55 55 59 زنگ بزنید یک بار برای شما را بیشتر معلومات میتونم خریدار یعنی باشین بیاین ماشین رو باید پیش میبینین معامله خوبانی میشه. توی فیلر باردار سالش 2006 ماشین واگن هاویون یک گاز خطی بنزین سوی چخه خونی دیستین خوشمند و مرامت همین برای شما 4 تا بالون ناو. Так, дарош электро автомат 29000 пробег старт стопай делюкс холона салон тоза итанартай холдскош шармон дарои қафош қати вина қафош چند سمکه نرخش؟ 80 بگه یکم سوله ارزش داره. ایش هم همون سوله هم؟ ایش همون سوله همون نرخ لوک دوره ایش بود. ایش لوک دوره هم؟ ایش هم همون نرخه هم؟ ایش هم 80,000 80,006 خب نمره یکه 918 83 83 41 زنگ بزنید با برای شما را بیشتر معلومات میتن باید نختون دین ولاتی ماشینا Chrysler برادر سالش 2007 авиоми севним хати бензини холӣ марама тамошо мекунем хоҳишмандо мухлисои Chrysler ҳанами барои шумо зати балумошам миёна бигем мешавад. хоб сечахахтон дидестен танировка кардагӣ ҷа танировкаш солона камтарвай ҷай дараш чиз дорад. салон шарк мегирем салон шарк тамошо кунем электропакет хоб коробкаш автомата кондиционер кор мекунад пробег 179,000 барошам хела биш дивишон кай камтар бигем кор дорад краскаш ина ҳарҷо краскош хеле вай шидаги хистагиам як краскаш мекунӣ як набушкай нақша чанд смака нархаш 65,000 бо савдо мешавад. 65,000 бо савдо номро телефона буака хоб 93 902 58 59 4 342 45 65,000 خریدار یعنی ماشین با ارزان میشه. یک ماشین میگیم کمتر کار داره. مرسدسوی یک کلاس باورو سالش 2011 یک کلاسوی نو خب جات تنیروکا سالونا авиоми 3 бензин 4 та балона марама салон шарк میگیرم салон шарк электропакет обогрев чехолона потолок панорама печатки детца не автопилот пробег чанд хайра как чаб
یا تیگه بجا باش старсту пандора? Не. Пандора автомат коробкаш кондиционер печка ҳама наврод кор мекунад. Каталог панорама, багреф, лифт. Коваби моторш 3 бензини худи. Нормально агар кушам тамошо кунам. Молодцы бехтарин. Нахшор бисем шансмуш мегара. Номерош 38 748 989. Нахша чанд сум сяка? ها؟ نقش. 2000 200 200,000. ها خب نقشه 200,000 سوم میگه او مولا دورو خرید روش